ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷманд, мутаваҷҷеҳ бошед ба хабарҳои дохил ва хориҷи кишвар аз телевизиони Тоҷикистон. Дар оғоз таваҷҷӯҳ ба сархати хабарҳо. саҳмгузорӣ дар ободии маҳал, бунёди иншооти гуногун дар ноҳияи шаҳри Туз. тақвияти иқтидории сесолӣ ва маҳсулоти воридот ивазкунанда. таркиш дар Ҳиндустон боиси ҳалокати 15 низомӣ гардид. соҳилмустаҳкамкунӣ дар ноҳияи восеъ, қитъаҳои осебпазир ва бетаваҷҷӯҳии роҳбарон. бино ба иттилои Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, субҳи имрӯз дар натиҷаи боришоти чанд рӯзи охир ва нарм шудани замин дар километри 119-уми роҳи автомобилгарди Душанбе Хуҷанд-Чаноқ фаромадани яч ва сангреза ба қайд гирифта шуд. режиси санг ва ҷинсҳои кӯҳӣ масоҳати 50-60 метри роҳи мазкурро пӯшонидааст ва дар натиҷа ҳаракати воситаҳои нақлиёт тавассути ин роҳ муваққатан маҳдуд шудааст. айни ҳол корҳои бартарафсозӣ тавассути техникаҳои пуриқтидори филиали ширкати саҳомии Innovated Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон идома дорад. дар натиҷаи ин офати табиӣ хисороти моливу ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. вобаста ба ин раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ба диққати ронандагони воситаҳои нақлиёт ва мусофирон мерасонад ки бинобар фаромадани ҷинсҳои кӯҳӣ дар километри 119-уми роҳи автомобилгарди Душанбе Хуҷанд-Чаноқ ҳаракати ҳама гуна воситаҳои нақлиёт дар ин шоҳрро муваққатан манъ карда шудааст. аз шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки аз сафар тавассути ин шоҳрро то анҷоми корҳои бартарафсозӣ худдорӣ намоянд. оид ба оғози ҳаракати воситаҳои нақлиёт тавассути роҳи автомобилгарди Душанбе Хуҷанд-Чаноқ иловатан хабар дода мешавад. идомаи ахбор. ба хотири сазовор истиқбол гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри Туз амалҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ вусъат меёбад. дар корҳои ободониву созандагӣ саҳми нафарони саховатпешаву ватандӯст ва шахсони доро ки мақсади зиёрати хонаи Каъбаро доштанд назаррас аст. гузориши Худойдоди Раҷаб ва Искандари Саид аз ноҳияи шаҳри Туз. сокинон дар ҳама шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон мушкилоти сатҳи маҳалро дар якҷоягӣ бартараф намуда баҳри рушди маҳал ва беҳдошти шароити рӯзгор талош менамоянд. дар ҳамин доира бо саҳмгузории нафарони саховатпешаву ободкор дар деҳаи сомонёни ҷамоати деҳоти Худойназар Холматови ноҳияи шаҳри Туз пули байни деҳа ки барои рафтуҳои сокинон мушкилиҳоро пеш меовард пурра аз навсозӣ гардида мавриди истифода қарор дода шуд. кӯдакон вақте гузаштан ба он самт барои гузаштан тамрин кардан кӯприки кӯҳнаи валангоре буд ки аз тарафи ҳоҷиён соҳибкорони халқ кӯприки замонавӣ сохта ба ином дода шуд ки ин барои як ободии деҳа хеле мусоидат мекунад. аксарияти ин амалҳо аз тарафи он нафароне анҷом дода мешаванд ки он захираҳое ки барои сафари ҳаҷ барои худ хондошта буданд ва имрӯз онро барои ободонии ҳар як гӯшаву канори ватани худ истифода мебаранд. ин барои мо боиси ифтихор аст, боиси ибрат гирифтан аст ки мо ҳам барои ободонии кишвари худ, барои ободонии ноҳияи худ, ватани худ корҳои назаррасе ба анҷом расонем. ҳамчунин аз ҷониби саҳмгузорони ҳамин амали ободкорона барои наврасону ҷавонон ва рушди варзиш як майдончаи варзишӣ барои футболи хурд сохта ба истифода дода шуд. дар деҳаи рӯдакӣ бошад Хайриддин Қаландаров бо сабаби дар доираи талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо камхарҷ баргузор намудани тӯю маъракаҳои оилавӣ як миқдор маблағ пасандоз намуда барои рафъи мушкилоти ҳамдеҳагонаш дар ҳаҷми 21 000 сомонӣ пули мошингузари деҳаро пурра аз навсозӣ намуд. имрӯз сокини деҳаи рӯдакии ҷамоати деҳоти ба номи Холматов Қаландаров Хайриддин барои сокинони деҳаи худ ки мушкилиҳои зиёде барои гузаргоҳ дошт як пули мошингузар сохта ба истифода дода шуд.
дар деҳаи саёди ҷамоати деҳоти Талбак Садриддинов низ сокинон аз сабаби корношиям гардани пули миёни деҳа солҳо боз мушкилӣ доштанд ки акнун ин ҳолат бо самгузории сокини ҳамин деҳа Шаҳодат Алиқулова босозӣ ва барои рафтор мусоид гардонида шуд. дар деҳаи Асомиддин Муродови ҷамоати деҳоти Ҷуран Назаров аз ҷониби фарди саховатпеша Аскар Кабудов бо маблағи 200 000 сомонӣ корҳои сохтмонӣ дар муассисаи томактабӣ идома дорад. Худойдоди Раҷаб, Искандари Саид, ноҳияи шаҳри Туз, барои барномаи ахбор. дар ноҳияи Фархор ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон 324 иншоот сохта мешавад. иншооти мазкур асосан аз биноҳои нави мактабу симхонаҳои иловагӣ, коргоҳҳои дузандагӣ ва дигар маҷмӯъаҳои хизматрасонӣ иборат аст. гузориши хабарнигорони мо. бунёдкорӣ ву созандагӣ ба истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Фархор авҷу суръати тоза гирифта, дар доираи имконоту шароити мавҷуда ва бо назардошти талаботи замони муосир, иншооти нав аз ҷумлаи мактабу симхонаҳои иловагӣ, коргоҳҳои дузандагӣ, сартарошхонаву кошонаҳои ҳусн, биноҳои истиқоматӣ, баландошона ва дигар маҷмӯъаҳои хизматрасонӣ сохта ба истифода дода мешаванд. дар ҳудуди ноҳияи Фархор 324 адад иншоотҳо ба нашр гирифта шудааст, ки аз ин 50 иншоот ба маблағи 18 миллион 340 ҳазор сомонӣ дар соли 2018 сохта ба истифода дода шудаанд. дар соли 2019 бошад 157 адад иншоотҳо ба нашр гирифта шудааст, ки аз ин 22 ададаш мавриди истифодабарӣ қарор дошта, дар 80 иншооти дигар сохтмон идома дорад. аз тарафи ҷДММ насоҷи хуҷанд ҳам сохтмони сехҳои дузандагӣ ба нақша гирифта шудааст ва дар рӯзҳои наздик сохтмони иншоот оғоз карда мешавад. барои бо шуғл фаро гирифтани занону духтарон дар ноҳияи Фархор сохтмони ду коргоҳи дузандагӣ бо 100 ҷойи кори нав ба нақша гирифта шудааст, ки қабл аз ба фаъолият оғоз намудани он коргарон ба бозомӯзӣ фаро гирифта хоҳанд шуд. 3 соли оянда дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ноҳияи Фархор сохтмони 11 мактаб барои 7480 нафар хонанда, 56 симхонаи иловагӣ, 5 майдончаи варзишӣ, 6 маркази саломатӣ, 8 ҳамоми замонавӣ, 15 коргоҳи дузандагӣ, 3 кошунаи ҳусн, 34 сартарошхона, 5 бинои маъмурӣ, навсозии биноҳои муассисаҳои фарҳангӣ, кашидани хати оби нӯшокӣ, мунфарш кардани роҳҳо ва дигар иншооти хизматрасонӣ ба нақша гирифта шуда, ҳамзамон корҳои сохтмонӣ дар аксари онҳо идома дорад. бо бунёду ба истифода додани иншооти таъиноти гуногун дар ноҳияи Фархор, баробари бо шуғл фаро гирифтани сокинони маҳаллӣ, инчунин сатҳи кору хизматрасонӣ баланд гардида, дар ҳудуди деҳот шароити арзанда фароҳам оварда мешавад. соли 2018 ҳиссаи соҳаи саноат дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 17.3% баробар гардида буд ва дар 3 моҳаи аввали соли 2019 ин нишон дод ба 19.8% расид. суръати афзоиш бошад нисбат ба ҳамин давраи як соли пеш 115.9% ташкил медиҳад. дастовардҳо зиёд, вале бо вуҷуди ин ҳанӯз ҳам дар захираҳои молии бозори истеъмолӣ ҳиссаи маҳсулоти воридотӣ назаррас мебошад. гузориши Садриддини Сироҷиддин. барои таъсиси корхонаҳои нави саноатӣ ва ба кор андохтани хатҳои иловагии истеҳсолӣ хоса харидории таҷҳизоти муосир дар ҷумҳурӣ дар 3 моҳи соли 2019 165.2 миллион сомонӣ равона гардидааст. дар ин давра шумораи корхонаҳои нав ба фаъолият шурӯъ намуда ва корхонаҳое ки фаъолияташонро тамдид намудаанд ба 92 адад мерасад, ки дар онҳо 974 нафар бо ҷойи кор таъмин мебошанд. дар 3 моҳаи якуми соли 2019 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар ҷумҳурӣ ба 5 миллиард 721 миллион сомонӣ баробар гардид, яъне нисбати соли гузашта 792.9 миллион сомонӣ зиёдтар маҳсулот истеҳсол гардидааст. ҷорӣ намудани низоми мукаммали корӣ ва истифодаи самараноки имконияти мавҷуда натиҷа дод. имрӯз саҳми корхонаҳои саноатӣ дар расидан ба ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати мамлакат назаррас аст. истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷуда дар зиёд гардидани шумораи коргоҳу корхонаҳои истеҳсолкунандаи масъулияи сохтмонӣ ва ҷойҳои нави корӣ боис гардид. шумораи коргоҳу корхонаҳои соҳаи масъулияи сохтмонӣ имрӯз ба 513 адад расидааст. ашёи хом барои истеҳсоли масъулияи сохтмонӣ дар қаламрави ҷумҳурӣ хеле зиёд аст ва имрӯз корхонаҳои истеҳсолӣ аз он васеъ истифода мебаранд. ҳаҷми содироти масъулияи сохтмонӣ дар ин давра 13.2 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Америкаро ташкил дода, дар ин баробар ба қаламрави ҷумҳурӣ ба андозаи 11.4 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Америка чунин номгӯи масолеҳ аз хориҷи кишвар ворид карда шудааст. аз хориҷа имрӯз асосан кошин, шишаи сохтмонӣ ва инчунин шифр ворид карда мешавад. аз ҷумҳурии Тоҷикистон
тоҷикистон ба хориҷа бошад, семент, масолеҳи рангу бор ва гачкардон содирот мегардад. ҳаҷми содироти масолеҳ дар ин давра аз ҳисоби фурӯши семент $1.8 миллион зиёд мебошад. дар се моҳа якуми соли 2019 310,000 тонна семент, 97,000 дона гачкардон ва 7,400 тонна масолеҳи рангбор ба ҷумҳуриҳои Ӯзбекистон, Қозоқистон, Қирғизистон ва Афғонистон содир карда шудааст. гуфта мешавад ки барои кам намудани ҳаҷми воридот ва афзоиш додани содироти масолеҳи сохтмонӣ аз ҷониби вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаҳои сармоягузорӣ тарҳрезӣ ва барои татбиқ ба Кумитаи сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардидаанд. Садриddin Сироҷдин, Ҳафизуллои Саъдулло барои барномаи ахбор. хабарҳо аз хориҷи кишвар. Дар штати Махараштраи Ҳиндустон дар натиҷаи таркиш 15 хизматчии ҳарбӣ ҳалок шуд. гурӯҳҳои силоҳ ба даст ба ду штати Нигерия ҳамла намуда даҳҳо нафар аз сокинони осоиштаро ба ҳалокат расониданд. Шарипураи хабарҳо. дар минтақаи Гачировали штати Махараштраи Ҳиндустон таркиш рух дод. Дар натиҷа 15 хизматчии ҳарбӣ ба ҳалокат расид. мувофиқи маълумоти васоити ахбори оммаи маҳаллӣ, ҳангоми гузаштани нақлиёти боркаше ки низомиёнро интиқол медод, таҷҳизоти таркандаи дар роҳ хобонда шуда, таркидан нақлиёт ба қисмҳо ҷудо шудааст. ҳукуматдорони Ҳиндустон иброз медоранд ки таҷҳизоти таркандаро дар роҳи нақлиётгузар гурӯҳҳои ҷиноятпешаи маҳаллӣ ҷой карданд. чанд рӯз қабл дар минтақаи мазкур гурӯҳҳои ҷиноятпеша чанд нақлиётро оташ зада буданд. аз рӯи маълумоти кормандони сохторҳои қудратии Ҳиндустон дар штати Махараштра гурӯҳҳои ҷудоихоҳ зиёд буда пайваста амнияти сокинонро халалдор мекунанд. тӯфони Фани то рафт ба минтақаҳои назди соҳили қисми шимолу шарқии Ҳиндустон наздик мешавад. вобаста ба ин кормандони хадамоти дахлдор ҳазорон нафар сокинонро ба ҷойҳои бехавф мекушонанд. суръати шамол дар маркази тӯфони Фани 190 км дар як соатро ташкил медиҳад. кормандони хадамоти дахлдори штати Андхра-Прадеш ва Тамилнади Ҳиндустон дар ҳолати омодабош қарор доранд. аз рӯи маълумоти ҳавошиносон тӯфони Фани пас аз фаро гирифтани минтақаҳои қисми шимолу шарқии Ҳиндустон ҷониби Бангладеш ҳаракат хоҳад кард. дар Колумбия давоми 4 моҳи охир зимни гузарондани амалиёти махсуси кормандони сохторҳои қудратӣ дар минтақаҳои гуногуни ин кишвар беш аз 94 тонна кокаинро ёфт ва мусодира намуданд. дар амалиёти мазкур кормандони хадамоти дахлдори 18 давлати Америкаи Лотинӣ, Аврупо ва Штатҳои Муттаҳидаи Америка иштирок карданд. кормандони мақомоти полисии Колумбия бештари кокаинро дар минтақаҳои назди сарҳадии кишвари мазкур аз нашъаҷалобон пайдо карданд. вобаста ба ин кормандони сохторҳои қудратӣ даҳон нашъаҷалобро боздошт намуданд. ҳукуматдорони Колумбия нақша доранд ки дар ояндаи наздик 94 тонна маводи нашъоварро ки давоми 4 моҳи охир сохторҳои қудратӣ аз гурӯҳҳои нашъаҷалоб мусодира карданд, тавассути оташ задан нобуд созанд. гурӯҳи силоҳбадастон ба як деҳаи штати Адамаваи Нигерия ҳамла карданд ки дар натиҷа 23 нафар ба ҳалокат расида, чанд каси дигар маҷрӯҳ шуданд. ба гуфтаи шоҳидон, ҷинояткорон вориди деҳа шуда пас аз куштори даҳон нафар чанд бинои истиқоматиро оташ заданд ва ба самти номаълум фирор карданд. ҳамчунин силоҳбадастони номаълум ба деҳаи Габирова ва Сабаваи штати Касинаи Нигерия ҳамла намуданд. дар натиҷа 10 сокини осоишта ба ҳалокат расида, даҳҳо каси дигар захмӣ шуданд. ҳангоме ки кормандони сохторҳои қудратӣ ба маҳалли ҳодиса омаданд, силоҳбадастон аллакай фирор намуда буданд. дар Нигерия аз оғози соли равон то кунун бар асари ҳамлаи силоҳбадастон дар минтақаҳои гуногуни ин кишвар зиёда аз 1070 нафар аз сокинони маҳаллӣ ба ҳалокат расиданд. нерӯҳои эътилофи араб дар наздикии фурудгоҳи байналмилалии Санои Яман як қароргоҳи гурӯҳҳои ҷудоихоҳро мушакборон карданд. аз рӯи маълумоти оҷонсии иттилоотии Ретер ба фурудгоҳи мазкур 13 мушак зада шудааст. то ҳол дар бораи оқибатҳои амалиёти ҳарбии ҳавоии нерӯҳои эътилоф дар Яман маълумоти дақиқ дода нашудааст. бояд гуфт ки аз оғози нооромиҳои дохилии Яман то кунун 10,000 нафар ба ҳалокат расида, миллионҳо каси дигар дар ин кишвар ба хатари гуруснагии шадид ва бемории вабо рӯбарӯ мебошанд. хизматчони ҳарбии Сурия зимни гузаронидани амалиёти махсус аз минтақаҳои қисми ҷанубии ин кишвар дар ҳаҷми калон яроқ ва таҷҳизоти таркандаро ёфт ва мусодира намуданд. низомиён иброз медоранд ки ин миқдор яроқу муҳимоти ҷангӣ ба гурӯҳҳои террористӣ тааллуқ дорад. бо вуҷуди он ки минтақаҳои қисми ғарбии Сурия аз зери назорати гурӯҳҳои террористӣ озод карда шудааст, кормандони сохторҳои қудратӣ дар рафти амалиёти кофтукобӣ пайваста дар ҳаҷми калон яроқ ва таҷҳизоти таркандаро пайдо мекунанд.
дарёи дрина ки аз ҳудуди черногория сербия ва босния мегузарад ба партобгоҳи пластикӣ табдил ёфтааст. сокинони кишварҳои мазкур иброз медоранд ки ҳамасола аз дохили ин дарё ҳазорҳо тонна партоби пластикиро ба берун мебароранд, вале вазъ ҳамоно нигаронкунанда боқӣ мемонад. кормандони хадамоти дахлдор наметавонанд пурра дарёи дринаро аз партоби пластикӣ тоза намоянд. моҳидорон иброз медоранд ки ба дарёи мазкур сокинон партоби пластикиро партофта онро ифлос мекунанд. дар босния аксари дарёҳо пур аз чунин партоби пластикӣ мебошад. дар шаҳри девинпорти штати айоваи штатҳои муттаҳидаи америка боришот обхезиро ба миён овард. дар натиҷа садҳо бинои истиқомативу маъмурӣ дар иҳотаи обхезӣ қарор гирифт. кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ сокинонро тавассути қайиқ ба ҷойҳои бехавф мекушонанд. офати табиӣ хатҳои интиқоли нерӯи барқро корношоям карда, аҳолии чанд минтақа бебарқ монданд. ҳамчунин обхезӣ ба роҳу пулҳо ва садҳо нақлиёт зарари ҷиддӣ расонд. дар робита ба ин дар шаҳри девинпорти штати айоваи штатҳои муттаҳидаи америка ҳолати фавқулода эълон карда шудааст. барои бартараф кардани оқибатҳои офати табиӣ кормандони хадамоти дахлдор фаъолият доранд. дар кони тиллои шаҳри рюстенбурги ҷумҳурии африқои ҷанубӣ кормандони хадамоти дахлдор 1800 коргарро ки бар асари резиши сангпора дар монда буданд наҷот доданд. қаблан дар кони тиллои шаҳри мазкур ҳангоме ки нақбканон машғули кор буданд резиши ҷинсҳои кӯҳӣ ба амал омада чанд сутуни конро хароб кард. дар натиҷа 1800 коргар дар дохили кони тилло дар монда буданд. тибқи иттилои пешакӣ сабаби ба амал омадани резиши сангпора дар кони тилло дар таркиши гази метан арзёбӣ мегардад. идомаи ахбор. якчанд мавзеи соҳили дарёи ёқсуи ноҳияи восеъ дар ҳолати осебпазир қарор дорад ки дар навбати аввал дар се мавзеи он бояд барои пешгирии хавфи офатҳои табиӣ корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ анҷом дода шавад. дар мавзеъҳои зикршудаи соҳили дарёи ёқсу барои барқарор намудани қисмҳои осебпазир бояд ҳарчи зудтар корҳои пешбинишуда иҷро карда шавад. идомаи мавзӯъ дар гузориши Сайҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи восеъ маҷрои дарёи ёқсу 57 километр ва сурхоб 46 километрро ташкил медиҳад. аз ҷониби шуъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар соҳили дарёҳои зикршуда сой ва хаттҳои селгузари ноҳия айни ҳол беш аз 30 мавзеъ осебпазир ба қайд гирифта шудааст ки аз ин шумора дар 10 мавзеъ он аз ҷумла соҳили дарёи ёқсу дар мавзеъи хоҷаишон ниҳолпарвар ҳудуди деҳаи кафтархона мавзеъи кашар ва меҳрободи ҷамоати деҳоти гулистон бояд барои пешгирии хавфи офати табиӣ аввалин дараҷа корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ анҷом дода шавад. зеро дар мавзеъҳои зикршуда дар рӯзҳои боришоти зиёд ва омадани сел маҷрои об тағйир ёфта хавфи шусташавии қисматҳои осебпазири соҳили дарёро ба миён меорад. бо ин мақсад имрӯзҳо дар соҳили дарёи ёқсу аз ҷониби кормандони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгард ва идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳия дар мавзеъи хоҷаишон ниҳолпарвар ва ҳудуди деҳаи кафтархона бо истифода аз техникаи зарурӣ маҷрои об тағйир дода мешавад ки ба андешаи масъулин ин тадбир низ натиҷаи нахоҳад дод. зеро дар мавзеъи хоҷаишон ниҳолпарвар баъди дар масофаи беш аз 200 метр тағйир додани маҷрои об сади сохташуда аз нав хароб ва ин ҳолат корҳои иловагиро ба миён овард. дар ҳудуди деҳаи кафтархона бошад аз ҷониби кормандони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи восеъ маротибаи дуюм аст ки маҷрои об тағйир дода мешавад. дар ин мавзеъ ки дар масофаи зиёда аз 500 метр соҳили дарёи ёқсу дар ҳолати шусташавӣ қарор дорад барои пешгирии хавфи офати табиӣ дар масофаи беш аз 150 метри он бо чунин масъолаи оҳану бетонии обгардон сохта шудааст. дар ҳудуди деҳаи меҳрободи ҷамоати деҳоти гулистони ноҳияи восеъ низ барои барқарор намудани қисмати харобгаштаи соҳили дарёи ёқсу тибқи лоиҳа дар масофаи зиёда аз 500 метр бо тағйир додани маҷрои об бояд корҳои заминӣ анҷом дода мешуд, вале дар натиҷаи боришоти рӯзҳои аввали моҳи апрел маҷрои об боз аз нав тағйир ёфта ба ҷараёни корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ таъсири ҷиддӣ расонид. шояд ин сабаб ё мушкилоти молиявӣ аст ки дар ин мавзеъ муддати 2 ҳафта боз техникаҳо ба ҳолати худ гузошта шудаанду ба ин масъала нафаре аз масъулин таваҷҷӯҳ зоҳир намекунад. тибқи иттилои шуъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар ноҳияи восеъ айни ҳол дар масофаи умумии 22900 метр қисматҳои осебпазири соҳили сою дарёҳо ба қайд гирифта шудааст ки 2100 метри он дар соҳили дарёи ёқсу мавзеъи хоҷаишон ниҳолпарвар 750 метр дар ҳудуди деҳаи кафтархона 5700 метри соҳили дарё дар деҳаи шобика то лархобии ҷамоати деҳоти тугарак ва дар масофаи 2000 метр
саддаи дарёи Сурхоб дар мавзеи Заркамар то Тозқала бояд аввалин дараҷа барқарор карда шавад. Бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯзҳо дар се мавзеи ҳудуди ноҳияи восеъ корҳои солмустаҳкамкунӣ идома дорад. Ҳамчунин аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ноҳия Симтур, сӯзишворӣ, семен ва дигар номгӯи масъулияи сохтмонӣ дастрас гардидааст ки тариқи ҳашар бояд чунин тахтасангҳои оҳану бетонӣ омода ва ба корҳои симтурхобонӣ қисматҳои осебпазири соҳили сою дарёҳо барқарор карда шавад. Дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ вилояти Хатлон низ дар назди муассисаи давлатии канали Чӯбек бо истифода аз техника ва тариқи ҳашар тахтасангҳои оҳану бетонӣ омода карда мешавад. мо тасмим гирифтаем ки зиёда аз 2500 дона тахтасанг оҳану бетонӣ омода кунем. то имрӯза муассиса зиёда аз 860 дона тахтасанг оҳану бетонӣ тайёр кардааст. дар ноҳияи Фархор низ барои барқарор намудани қисмати осебпазири соҳили дарёи Панҷ ва Сурхоб аз ҷониби кормандони идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳия ва ҳашари сокинон омода кардани тахтасангҳои оҳану бетонӣ идома дорад. бар асари боришоти чанд рӯзи охир баланд шудани сатҳи оби дарёҳо ба мушоҳида расид ва ин ҳолат шахсони мутасаддӣ роҳбарияти мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатӣ ва бахшу шӯъбаҳои Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании шаҳру ноҳияҳоро вазифадор менамояд ки барои пешгирии хавфи офати табиӣ дар мавзеъҳои осебпазир чораҳои зарурӣ андешанд. барои омодагӣ ба давраи тирамоҳ зимистони солҳои 2019-2020 ва беталаф баровардани чорво аз сардиҳо хоҷагидорони шаҳри Ҳисор ба ҷамъоварии хӯроки чорво шурӯъ намуданд. гузориши Ҳикматулло Назарзода ва Маҳмадсаиди Камол. саҳмдорони боғи 15-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор яке аз аввалинҳо шуда маъракаи ҷамъоварии хӯроки чорворо оғоз карданд. зеро мусоид омадани тирамоҳи соли сипаришуда ва баҳори имсола шароит фароҳам овардааст ки сабзиши хубу нашунамои алафҳои табиӣ таъмин ва ҷамъоварии муташаккилонаи он ба роҳ монда шавад. захираи хӯроки чорво дар ин хоҷагӣ бо усулҳои мухталиф сурат гирифта истодааст. гузарондани ҳашарҳои дастаҷамъонаи оммавӣ аз ҷумлаи чораҷӯйҳоест ки дар ин мавсим зуд роҳандозӣ карда мешавад. кишоварзони шаҳри Ҳисор аз ҳисоби талу теппаҳо, аз ҳисоби ҷӯю заҳбурҳо, аз ҳисоби заминҳои ғайри кишоварзӣ ба захира намудани хӯроки чорво, махсусан хӯроки дурушти чорво шурӯъ намуданд. ва чӣ хеле ки худ огаҳӣ доред, имрӯз дар ҷамъияти дорои масъулияти мавзӯи боғи 15-солагии иқтисодияти ҷумҳурии Тоҷикистон мардум иҷоракорон ба захира намудани хӯроки чорво машғуланд. кишоварзони бо таҷриба ба он назаранд ки ҳарчанд насли зиёд ва зод беҳгардонида шавад ҳам бидуни таъмини хӯроккав ва солимии чорво беҳгардонии зод натиҷаи хуб намедиҳад. аз ин рӯ хоҷагидорони шаҳри Ҳисор аз рӯзҳои офтобӣ истифода бурда маъракаи ҷамъоварии хӯроки чорворо вусъат мебахшанд. зеро дар сурати беталаф ҷамъоварӣ шудани гулу гиёҳҳои худрӯй ва алафҳои табиӣ метавон дар мавсими сардиҳо саршуморро ҳифз ва маҳсулнокиро баланд бардошт. боди ҳавои имсола ба деҳқонон ба кишоварзон имконат медиҳад ки захираи дусоларо тайёр кунанд. дар маҷмӯъ хоҷагидорони шаҳри Ҳисор бо истифода аз шароити мусоид ҳарчи бештар хӯроки чорворо ҷамъоварӣ ва захира намуда истодаанд. зеро чорводорӣ дар баробари дигар бахшҳои соҳаи кишоварзӣ дар шаҳри Ҳисор мавқеи хоса дошта, рушди минбаъдаи он аз базаи мустаҳками хӯроки чорво вобастагии калон дорад. ҳоло дар ҷамъиятҳои Сомон, Навобод ва Мирзо Ризо бо истифода аз тамоми имкониятҳои мавҷуда ва ҷалби бештари аҳолӣ маъракаи дарави алафҳои табиӣ оғоз гардида, захираи хӯроки чорво барои давраи сардиҳо васеъ ба роҳ монда мешавад. бинандаҳои арҷуманд, ин буд хабарҳои ин соат. хайр, тансияту хонобод бошед. бо барномаҳои телевизионии Тоҷикистон бимонед.